дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбатии интеллект шоу даъват мекунам. имрӯз дар мавсими навбатӣ бозии чандуми тими Иззат Роп аст ва умедворам ки шумо бо ин ном ва ин тим ошно ҳастем. хуб ва имрӯз умедвор ҳастем ки бозии хуберо ба намоиш хоҳанд гузошт. камакак баъдтар ман шуморо бо аъзоини ин тим ошно мекунам ва пасон ба пешниҳоди саволҳо дар даврҳои ин бозӣ шурӯъ мекунем. дар ҳайати тими Иззат Роп имрӯз ширкат доранд Сайфулло Ибодов, Муҳибулло Ҳабибуллозода, Аслиддин Нурмаҳмадов, Фирӯз Расулов, Муҳаммад Обидов ва сардори даста Мирзо Саид Мирзоев. бачаҳо, барои шумо ман муваффақият орзу мекунам. қоидаҳои бозӣ дар чанд рӯзи набудани шумо иваз нашудааст. умедворам ки шумо иштирокам ки то интизории навбат шумо бозиҳои гурӯҳҳои дигарро тамошо кардем ва метавонед имрӯз боз як бозии хуберо ба намоиш бигзоред. хуб, бозӣ то ҳисоби 6 идома меёбад. шумо 6 ё бинандаҳо ба ҳисоби 6 мерасанд, бозӣ ба анҷом мерасад. саволҳоро ҳайати эҷодии ин барнома омода мекунанд ва аз ҷониби бинандаҳои мо ҳам фиристода мешаванд ки ман аз ин ҳамкорӣ аз онҳо саймона изҳори сипос мекунам. шумо дар экранҳои худ почтаи моро мебинед ва агар кадом як саволи ҷолиб ҳаст, хуб, бо навиштани манбаъ, бо навиштани ҷавоб ва маълумоти иловагӣ онро барои мо бифиристед. баъди санҷиш албатта онҳо дар барномаҳои дигар садо медиҳанд. муваффақият мехоҳам барои шумо. марҳамат, рақами саволи аввалро маълум кунед. саволи рақами 5. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. ин маълумот ба 9 моҳи аввали соли 1999 дар Лондон дахл дорад. телефонҳои мобили 13000 дона, чатр 11000 дона, кортҳои пластикӣ 10500 дона, молу ашёи мактабӣ 9000 дона, сумкаҳои занона қариб 9000, айнак қариб 7000, китоби чекҳо ҳудуди 5000 дона. шумо гӯед ки инҷо гап сари чӣ меравад? мо дар бораи чӣ суҳбат дорем? савол фаҳм аст? марҳамат, фикр кунед. моҳи аввал охир бухгалтерия метавонад шуда баланс боша. ин оғози соли таҳсил аст, оғози мактаб равӣ аст. мисол ҳамун нишондиҳандаe ки дар омодаи телефони мобилӣ, чатр, корти пластикӣ, метавонад китоб, айнак, бори аввал мактаб мераванд, китоби чекҳо, телефон мехаранд, чун телефони мобил чӣ дар Лондон 1999 донократия нархое ки дар биржа котировка меша метавонад шуда. ин нишондиҳандаe сумка дар биржа намеша, айнак намеша. омур мушуда метавон, омур барои фурӯши ҳамин чизо дар 9 моҳи аввал. дар 9 моҳи аввал соли статистика бо чӣ варнашта метавонад? То есть мактаб ки статистика бо чӣ гузаштан аз давраи пешина ба давраи техникаи нав. разни сариягон мумкин 13000 телефони мобилӣ итоги 20 век набошад, мақсад Шояд. мисол тамом мешавад, Просто ҳам фурӯш, чизо. рӯйхати фурӯш, Не. рӯйхати магазин ё чӣ 9 моҳи соли 99 айда соли 90 Натиҷа. то есть моҳи аввал значит як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста кӣ ҷавоб медиҳад? ба ин савол Нурмаҳмад Аслиддинов ҷавоб медиҳад. марҳамат.
ба ақидаи даста ин ҳамон маълумотҳои умурие ки дар тӯли 9 моҳ яъне ки пешкаши ҳамон мақомотҳои дахлдор карда мешуд. Масалан гузаштан ба ҳамон тарзи техникаву технологияи нав, агар ба назар гирем, агар бисёртар аз ҳама шумораи бисёртар ин телефонҳои мобилӣ аст ки 13 000 аст. шояд ба ҳамин чиз алоқамандӣ доштагӣ бошад. фарз кардем ки кам шудани ҳамон истифодабарии китобчаи чекҳо нам яке аз ҳамон. яъне шумо гуфтани ҳастед ки инҷо гап дар бораи дастовардҳои нави техника меравад. бале, хуб, қабул аст ва ман нозирина барои шумо ёдрас накардам ва ба ҳар сурат онҳо ҳам ҳуқуқ доранд ки чизе пешниҳод кунанд. хуб, мо ҷавоби шуморо қабул кардем бачаҳо, аммо ба ҳар сурат фикр мекунам барои шумо ҳам ҷолиб аст ки нозиро чӣ фикр мекунанд. марамат. дилшод ниёзов ҳастам, аъзои дастаи онлайн. ба фикри гурӯҳи мо мумкин ин ки чизҳои гумшуда бошад ки дар ҳамин сол ки сатҳи рекордии чизҳои гумшуда, масалан чизҳои рабуда шуда. хуб, яъне мо дар назар дорем чиро? ҳамон як ҷойеро ки чизҳои гумшударо пайдо карда мебаранд? оморе ки аз тарафи вазорати омур бароварда шудааст, ки сатҳи ҷиноятҳо агар ба инобат гирем, масалан чизҳои шумо ду вариант дорен, ҳам чизҳое ки гум шудааст ва ҳам сатҳи ҷинояткорӣ. ин ҳамон ки вазорати омур сатҳи ҷиноятҳое ки дар ҳамин сол ки ҷинояти авбочӣ, масалан ҷинояти. лекин инҷо мо гап дорем бораи телефонҳову кортҳои пластикиву ашёҳои мактабиву сумкаи занонаву гап дар бораи ино рафт. яъне ки ҳамин чиза дуздидан, ҳамхел шумо дар назар доред. хуб, бояд гӯем ки ҷавоби аввали шумо дуруст буд. агар ҳамин ҷавоба бачаҳо пешниҳод мекарданд, инҷо гап дар бораи бюрои молу ашёи гумшуда дар Лондон меравад. як бюрои молу ашёи гумшуда аст. мо фикр мекунам ки ҳамин гуна бюро ё ҳамин гуна дукон надорем. агар бошад беҳтарин ҷо аст. яъне ҳар кас ҳар чӣ ки пайдо кард ба он ҷо мефиристад. ва дар Лондон ҳисоб карданд ки фақат дар 9 моҳи аввали соли 1999 ана ҳамин шумора, яъне ҳудуди 13 000 дона телефонҳои мобилӣ, чатрҳо 11 000 дона. агар аҳамият дода бошед он чизое ки тез гум мешаванд, молу ашёи мактабӣ, сумкаи занона, калид, ин чизое аст ки тез гум мешаванд. айнакҳоро мо куҷое фаромӯш мекунем? хуб, инҷо гап дар бораи бюрои молу ашёи гумшуда дар Лондон мерафт. саволи рақами 8 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. инҷо ман саволеро пешниҳод мекунам ки фикр мекунам бисёр ҷолиб аст. хуб, шумо дар бораи осорхонаи футбол дар Лондон маълумот доред ва дар ин осорхона толорҳое ҳаст ки он ҷо яъне ҳамон ҷуссаи футболбозони машҳур ҳаст. хуб, ва ҳар гуна нигораҳои дигар низ ҳаст. ва дар ҳамин осорхона ду тангаи тилло ҳам ҳаст ки ба яке аз қоидаҳои фикр кардашуда дар футбол иртибот доштанд. ва таърихи ин тангаҳо ба як мураббии футбол рабт мегирад. хуб, мураббии футбол аз Шеффилд ки ҳамон ду тангаро ба бозингарон медод ҳангоми бозӣ. шумо гӯед ки инҷо гап дар бораи кадом қоида меравад? савол агар фаҳмо аст, як дақиқа вақт марамат фикр кунем.
набошад. Судягият бисёр футбол пеш аз сар шудан. Варата. Я вариант варатара интихоб Варатара интихоб кард. Якмош варата димушки якум тупа мегира. Чӣ ба ду танга метия мега? Якмош барои варата димуш барои судя. Вақти бо тангаи тиллоӣ қойдан. شاید پشترک разница аят танга разница хеле Шояд ҳам як ду тарафаш яхелаҳо фикри хуб аст. хеле барои хад танга қати бозӣ мекарданд мумкин Барои чӣ? غیر این دفعه چی وارد تکی تنگه است بودن برام با چی وارد باشه غیر یعنی سودیت است باشه بازی میکنن Я теми дода бошам. қоида будааст. Аниқ кардани ҳамун бояд шухӣ эҳтимолият چیز میزبانی پول را یگان انتخاب کنه میتونه یا هم چیز کیه چیزی پول داد дар майдони касе шава ҳам мизмон аст. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад сардори даста кӣ ҷавоб медиҳад? با این سوال محمد جان عبید جواب میده маромад ба фикри дастаи мо ин тангаҳоро ам довар пеш аз сар шудани бозӣ масалан барои муайян кардани тарафи дарвозаҳо масалан як дарвозаи тарафи рост аст ки мешавад тарафи чап аст ки мешавад туб аст ки мешавад барои ҳам чизҳои муайян кардан ҳам ду тангаи тилло истифода мебурд. агар хубтар фикр кунем албатта инам ҷавоби дуруст аст мо метавонем қабул кунем лекин барои муайян кардани дарвозаҳои тарафи рост ва чап як танга кофӣ нест? дуруст як танга кофист шояд як тангаи дигар барои туб бошад барои эҳтиёт яке ин танга гум мешавад дар майдони сабз не? инам вариант аст. хуб яъне ҳамин ҷавоба қабул кунем барои муайян кардани дарвозаи тим яъне ки кадом дарвозаро бояд ишғол кунад? اصلا همون یک چیز خطی تنگه خطی در بازی های امروزه هم طرف وراترا را معین میکنن و هم توپا یکی سر میشود مقصد توپ در دستی کی است یک وقت تو با واسطه تنگه معلوم میکردن که کی غالب اومده بود باور کنید این حالت بود یعنی وقتی بازی مساوی صورت میگیره با واسطه تنگه معلوم میکردن که کی غالب است این گونه دلیل ها هم با خیر گرفته شدن هستن بودن. خوب یعنی برای معین کردن دروازه و با بازی وارد کردن توپ من شما را درست فهمیدم؟ بله. ناظرین شما چی نظر دارین؟ یکم پیشنهادی فرق کننده اگر نیست پس باید شما را خرسند و بچه ها را کمک ناراحت کنیم به خاطر که جواب درست نیست. وقتی که سال 1863 قاعده‌های نوی بازی پیشنهاد می شود موافق قاعده‌های نو توپ را با دست گرفتن بازیگران منع می شود منع بود و футболбозо ки бо қоидаҳои кӯҳна одат карда буданд дигар наметонистанд як бора ба қоидаҳои нав бигзаранд яъне хонохо дасташон мерафт сӯи тубро мегирифтанд ва ин мураббӣ чӣ кор кард тангаҳои тиллоро барошон пешниҳод кард ки онҳо дар тӯли бозӣ онро бисёр эҳтиёт мекарданд яъне ӯ бояд гум намешуд ба хотире ки оддӣ нест ва дуюм онҳоро маҷбур мекард ки дастҳои худро нигоҳ доранд яъне дастҳо ки холӣ нест дигар тӯпа намедоштанд. ин мисли он ки як мураббии дигар ба хотире ки футболбозо бо пои чап бозӣ кардана биомӯзанд фақат ба як пояшон бутси мепӯшонидааст ба ҳамон пои чап то зарба заданро машқ кунанд. саволи рақами 4 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. нафаре мехост ки як чоҳро тоза кунад ё аз он ҷо чизеро бигирад. чоҳи хеле чуқур ва шумо медонед ки чоҳҳо сатил доранд махсус аз он
обро берун мекунанд, не вақте ки омода мекунанд. хуб, ва ин нафар шамро гирифт ва ба воситаи ҳамон сатил ба чоҳ поин кард. дар ҳоле ки мақсадаш фақат тоза кардани ин чоҳ аст, чаро ин корро анҷом дод ин нафар? савол фаҳм аст? яъне ки як шамро гирифт ва онро ба сатил гузошт ва он сатилро ба чоҳ поин фиристод. чаро чунин кард, дар ҳоле ки ин нафар бояд фақат чоҳро тоза кунад? хуб, марҳамат фикр кунед. барои чен кардан намешавад шам чихе чен кардан чаро гирён мекардем вақт расиста хай фикрам дигар тараф бошад. мумкин равшани дар ягон чиз мепиям мегирам чирки тоза мекунам хеле ҳамон ҳашарота ягон чоҳ дар хонаҳои тортанак бошад шам месӯзонад ай дудушка хоро мебуранд ку сурх мешан агар деволода аҳамият алафои зиёди як шам қурбаш намерасад шам чӣ вариант буд ки дар бо чӣ вариант нами бошад тортанакҳо месӯзам ҳамҷо тоза мешавад шам чӣ қадар мекунад? ехе агар биро дрини сатида об реза шам бира ягон лоикана дурохи чиза кардан чтоб шам бешад ки шам фуромадан гирад дуд ай чоҳ берун буромадан гирад чӣ нишон митавад бода ягон чи ам дур мекунад дур намекунад равшани ягонча дур мекунад чоҳ чӣ тоза мекунад чоҳ да кӯршабаракам чоҳ тама мешавад. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста ки ҷавоб медиҳад? ҷаноби роӣ баъд аз фикри нозирона фаҳмидан ҷавоб дода метавонем? метавонед, албатта метавонед, вале фикр накунед ки нозирон метавонанд андешаи дуруст дошта бошанд. марҳамат. каримзода сайдакбар ҳастам, аъзои тими онлайн. ҷаноби роӣ шояд ки вай як сирре дошт ки бо воситаи шам масоати ҳамон чоҳро чен мекарданд. чанд метр чуқурӣ чанд дараҷа месӯзад. аввал андозаи шама мегирифтанд, бале фурӯзон мекарданд ва мефиристоданд, бале ки дар чанд вақт хомӯш мешавад. ҳамон қадар яъне дигар ягон роҳи чен кардани чуқури чоҳ набуд, не? шумо асрҳои гузаштаро гуфтед ба фирам камтар ҳолате ки замони қадим шумо дар назар доред даврони бисёр қадимро. мумкин. хуб, лекин олам истифода мебаранд он вақт чен намекарданд, вале шам буд, не? ҳамхел. бале ягона усули ҳамон чуқури ҳамон чоҳро чен кардан буд. ташаккур мегӯям барои шумо, зинда бошед. хуб, бачаҳо марҳамат. ёдрас мешавам ки тими иззатро дар меҳмони мо қарор доранд ва оно кӯшиш мекунанд ки ба саволҳо ҷавоб бидиҳанд. ҳоле ду кӯшиши бебарор аст ва ба манфиати бинандаҳо. марҳамат, капитани команда Мирзо Саид, ки ҷавоб медиҳад? истед ки шумо аз рӯи ихтисос киҳо ҳастен инҷо ҷамъ шудед? намояндаҳои кадом ихтисосҳо? ма чиз лоиҳакаш. лоиҳакаш. хуб, боз ки нанотехнология хондаги. нанотехнология дидед чӣ хел намояндаҳои касбу корҳои муҳим инҷо ҷамъ омаданд. марҳамат, чӣ ҷавоб доред? ягона фикри умумида омада натавонистем, лекин як иловагӣ аз тарафи акаи муҳибулло ҳаст. ба фикри маъмул вариант ҷавоб. хуб, карим, марҳамат. дастаи мо эҳтимолан фикр мекунем ки сухан инҷа дар бораи тоза кардани чоҳ рафта истода буд ва дар чоҳ чӣ чизҳои ғайри тозагӣ метавонад шуда, ин ҳамун хонаҳои тортанак бошад ё ки ягон алафҳои бегона пайдо шавад ки ҳамин шам онро месӯзонад. бале, ба воситаи ҳамун сӯзонидан тоза кардан ҳам дудаш ё ки як чиз дига ҳозир дар сарам омад ки ҳамун ҳашаротҳои хурде ки ҳастанд, вақте ки шам аз худаш бо дуд ҳам мебарорад, метавонад онҳоро ҳамчунин нест кунад. хуб, қабул аст. ин ҷавоба қабул мекунем. нозирон ҷавоби худро, пешниҳоди худро гуфтанд. барои чӣ ман пурсидам ки намояндаи кадом ихтисос инҷо ҳастен? хуб, оное ки физика ва химияро бисёр хуб медонанд ки ҳаст аз миёни шумо? аслиддин. дар мавриди газҳо шумо чӣ маълумот доред? дар чуқуриҳои муайян газҳое мешаванд ки заҳролуд ҳастанд. гази яъне ки онҳо
вақте ки дар хонаам агар ҳамин гуна газ ихроҷ мешавад дар куҷо ҷамъ мешаванд? дар пастӣ ҷамъ мешаванд. дар поин ҷамъ мешаванд. ин корро ин нафар ба хотири он кард ки агар дар қисмати ҳам поини чоҳ газҳо ҷамъ шуда бошанд, яъне ки як шӯлаву як аланга мешавад ва ӯ баъди он баъд поин мефарояд ва дигар бехавф мешавад. ҷавоби дӯстан ҳамин аст. яъне газҳо дар хонаҳо ҳам, яъне ки онҳо аз он ки вазнинтар ҳастанд, дар поин ҷамъ мешаванд ва барои ҳамин агар баъзе қоидаҳои асосии вобаста ба эҳтиёткории газ ҳаст ки умедворам шумо ва бинандаҳои мо дар ин бора маълумот доред. саволи рақами 9 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. як саволи аҷиб аст. шумо дар мавриди ҷаласаҳои ине ки дар замони шӯравӣ баргузор мешуд, ҷаласаҳои ҳизбӣ маълумот доред. хуб ва он ҷо албатта омор гуфта мешуд, он ҷо албатта натиҷаҳо, дастовардҳо гуфта мешуданд, нақшаҳо гуфта мешуданд ва табиист ки гоҳ рӯшоду гоҳ пинҳонӣ вобаста ба баъзе омор, масалан дар нашрҳои ҳаҷвӣ низ ҳаҷвнигорон чизе мегуфтанд. барои мисол як вақт ҳамин гурӯҳи ҳаҷвнигорон гуфтанд ки ҳарчанд ки колхозчиёни Танбов ҳосили бисёр хуб ба даст оварданд, вале ҳосили хоҷагидорони вилояти Саратов тамоман аҷоиб буд. онҳо умуман ҳосила дар назар надоштанд. онҳо ба ду ҳодисаи дигар ишора карда буданд ва ки вобаста буд ба заминҳои колхозӣ ва ба ҳамин хотир ин сухани худро, ин шӯхии худро анҷом дода буданд. гап дар бораи чӣ мерафт? яъне ки мавриди таваҷҷӯҳи ин ҳаҷвнигорон чӣ буд ки гуфтанд заминҳои масалан хоҷагидорони Тамбов ҳам бисёр серҳосил буд, хуб буд, аммо он чӣ ки дар заминҳои хоҷагидорони вилояти Саратов буд тамоман аҷоиб буд. онҳо ба ду ҳодиса ишора мекарданд, ба ду ҳодисае ки дар заминҳои колхозӣ рух дода буд. чӣ ҳодиса буд ин? марҳамати чӣ рӯйдод буд? гап дар бораи чӣ меравад умуман? як дақиқа вақт ва фикр кунед. танқид бисёртар истифода мекарданд вақти вай ба Тамбов серҳосил буд, Саратов я вариант боридани малах дам, да малах скискам зуд борида буд. Я вариант малах дальше мерем. Бо чӣ вариант серҳосил Саратов сана ма Саратов ҷои хунук боша ми мумкин мега оморай мега омор мақсад ҷа дар бораи танқид дар бораи Тамбов аст ки яъне кор кардаги нест шояд не Тамбов ҷои серҳосила и мумкин ҷои аҷоиб надошта бошад, не ки вақте ки омор мета и бисёртар мета и Саратов бисёртар мета просто мумкин ҳамаи и ҷои хунука мумкин хеле бошад. ба ду ҳодисаи дигар ҳосил набуд. ма барои малах яке ҳамун сол барқ зад ёки ягон чиз зад ҳизбу ба чӣ мешуд? статистика омор ду ҳодиса чӣ метавонад омор вообще ҷавоб надорад. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. агар хоҳед вақти иловагӣ доред ва метавонед онро истифода баред. фикр намекунем ки дақиқаи иловагӣ ба мо кӯмак мекунад. аз ҳамин сабаб мехоҳем ҷавоби худро боз ҳам баъд аз шунидани фикри нозирон диҳем. биёед акун ман як имкон баротон додам, шумо дигар суистифода намекунед. дигар маротибаи дуюм мешавад ки хилофи қоидаҳои бозии мо ин корро анҷом медем. хуб шумо пешниҳод кунед ва нозирин ҳам мешунавем агар кадом як варианти аҷоиб дошта бошад. ягон хеле равшанидиҳӣ агар бошад. хулоса инҷо гап дар бораи ҳосил, вақте гуфтем ки гап дар бораи заминҳои вилояти Саратов меравад, инҷо
ҳосили масалан юнучқаву гандуму ҷав намеравад инҷо чизи дигарро дар назар доранд ду ҳолати ё ду рӯйдоди дигарро дар назар доранд ва ина аммо ҳаҷмнигорон шӯхиомез ин тавр гуфтанд ки خانم از این نقطه نظر زمین های ولایت سراتف گفتن سرحاصلتر بود یعنی یک شوخی یک هزلی امی گروهی حجمنگارا بود که این شما باید پیدا کنید که گپ درباره چی میرفت جناب راوی مرحمت از یک واریانت چون سخن موردی حاصل ولیکن در مجازی کی رفت فکری موقتی شاید گپ سری آماری تولد باشد آمار تولد بله افزایش اهالیان که حاصل همون منطقه در وابسته به تولد افزایش اهالی را در نظر داشتن واقعا مسئله دموگرافی ولی هم یکی از مسائل جدی است در روسیه نه شما بسیار خوب میدونید تولدی کم اهالی کمتر مثلا خودی برنامه‌هایی که مثلا جلب میکنن هموطنان و هموطنان از کشورهای شوروی هم با همین مقصد است نه خوب کدام واریانت قبول کنیم ما یک واریانت داشتیم تولد یعنی که امور وابسته به زیادشوی نسل در امور وابسته به زیاد شدن تولدی کودکان جواب شما قبول است ناظرین مرحمت اگر کدام یک اندیشه دارین گپ درباره چی میرفت اندیشه‌های فرق کننده اگر باشند مرحمت دلشاد نیازов ҳастам аъзои дастаи онлайн ба фикри ман мумкин инҷо ҳаҷнигорон дар бораи додани нишондоди бардуруғӣ яъне ки раиси вилояти саратов ки мумкин яъне ки ҳамин ҳосилҳоро дар ду ҳолат яъне ки натиҷаро барзиёд гуфтааст шумо изофанависиҳоро дар назар доред ҳамин хуб саломат бошед ташаккур мегӯям лекин ҳодисае ки инҷо ман оли баротон мегӯям ин тамоман ҳодисаи аҷоиб аст хуб кайҳонаварон шӯхиомез гуфтанд ки заминҳои тамбов ҳам серҳосил аст нағз аст инҷо воқеан ҳам ҳосила дар назар доштанд вале ҳамун ду кайҳонавард гагарин ва титов бисёр тасодуф буд ё махсус буд чӣ хеле ки дар бозгашт дар заминҳои вилояти саратов нишаста буданд ва ҳаҷмнигоро ҳами чиза ин шӯхиомез гуфтанд ки این دو رویدادی که حاصلش زیادتر بود با قولی که خب واقعا این دو رویدادی واقعا هم هنگامناک بود اون زمان واقعا هم هنگامناک بود و این حجمنگارا همیشه را در نظر داشتن سوالی رقم 11 توجه کنید به سوال خب بی یا بیه این عنوان یک عملدار امیری بخارا بود که در امارت همان چی رو نظارت میکرد چی رو نظارت میکرد یعنی سمت فعالیتش چی بود بیه یا بی که در نام ها هم همین گونه اضافه میشد عنوان یک عملداری امیری بخارا بود در وقتش که همان سمت را همان چی را نظارت میکرد چی را همان چی حالی هم هست و حالی هم نظارت میشود و حالی هم چیزی بسیار مهم هم هست همون نام استاتش هم وقت است موندگی نه در شکل زمانوی در شکل نو خب مرحمت فکر کنید عنوان یک عملدار امیری بخارا که همان چی را نظارت میکرد بیه یا بی و در بعضی نامه هم همین چی را شاید شما بارها شنیدین вариант чуваш что
не номгузорӣ не сарлашкар мергант шаб мегаштаги одамо ҳастаю мири шаб мири шабу метавонад ками вай бошад он нафаре ки масъул ба лашкар боз чӣ шуда метавонад замина нигоҳ мекардаги замин биҳи калимаи биҳи биҳи не бей бей сардори қабила турко доранд ку бей кати вай мекунанд бек аста бей ҳаст бек чӣ не замин нигоҳ мекардаги чизи фарҳанг бошад ба имрӯз ҳаст хеле низом ҳаста муҳим аст лашкар шуда метавонад мисол полковников полковников шуда метавонад боғбон чӣ боғбон не вариант ҳаст варианти сафо чӣ буд замин нигоҳ мекардаги тошбей ба фикрам барам буд тақсимоти замин кати машғул хуб марамат як дақиқа вақт гузашт ки ҷавоб медиҳад шояд аслиддин ё мирзо саид кира вазифа дорад ростига вариантҳо якчандта буд мо хеле агар номбар кунем баъд шумо биёед дами байни шаст коиш мешавад бо назардошти ҳисобе ки шумо доред мешавад акай аслиддин вариантҳоро пешниҳод мекунад ва лутфан кӯмаки шумо бениҳоят муҳим айда мода акай аслиддин як чизи бисёр оддӣ ва содда аст унвони амалдори амири бухоро ки он чизро назорат мекард чизи бисёр муҳим ва ҳоли ҳамин бисёр муҳим аст ва масалан ғанӣ будани яке аз хуб ба ғановати як чиз бисёр иртибот дорад холоса ки ҷавоб медиҳад мирзо саид якум акай аслиддин ҷавоб медиҳад хуб вариантҳое ки мо доштем нафароне ки ба ҳамун идораи лашкарои амири бухоро сарлашкарам гӯям мешавад хуб ин дуюм вариант нафаре ки барои тақсимоти ва нигоҳдории замин дар аморати бухоро идораи замин розира гирем ба фикрам ки ва сеюм ҷавоби дуруст ба фикрам ҳамин сеюм бояд бошад калим сеюм он нафаре ки бо андоз машғул аст офарин се вариант пешниҳод кардем якеша бояд интихоб кунем мо барои ғановат ки гуфтед мо интихоб мекунем андоза ва комилан дуруст мекунед ин унвони нафаре ки ё амалдоре ки андозро назорат мекард саволи рақами 6 ёдодаст мешавам ки ин савол аз маҷалаи вакруг свет аст вакруг света ва ҳамин гуна ҳолат ҳамин гуна шартҳо дар минтақаҳои дигар дар кишварҳои дигар дар сарчашмаҳои дигар ҳам ҳаст ва ин ҷо гап дар бораи як шаҳраки олмонии штебек меравад ки аз рӯи як анъанаи бисёр қадим пеш аз он ки домод яъне аз ба қавле падарарусаш дархост кунад хоҳиш кунад ки ӯро ба домодӣ яъне қабул кунад яъне дар бораи издивоҷ ва муҳаббаташ бо духтари ӯ нафар суҳбат кунад бояд ки бо ӯ дар як бозӣ рақобат мекард он бозӣ ҳам ҳоле ҳаст хостгориҳо ҳам ҳоле ҳастанд ҳоли домодҳо албатта бо падарарусҳо пеш аз издивоҷ ин гуна рақобат намекунанд вале ба ҳар сурат ҳамин бозиёли вуҷуд дорад ва эҳтимоли зиёд аст ки домодҳо ва падарарусҳо кадом вақте шояд аз шавқ ба ин бозӣ машғул мешаванд аммо шумо биёбед ки аз рӯи анъанаи қадима дар ин шаҳраки штебек ва бозам дар чанд сарчашмаи дигарам дар ин бора ҳаст домоди оянда бо падарарус чӣ кор бояд мекард чӣ бозӣ аст гап дар бораи чӣ машғулият ё чӣ бозӣ меравад марамат
фикр кунед. ин бозӣ аст, ягон машғулият нест, балки бозӣ. Бозӣ аст. Аз касб ҳунару бастагӣ надорад. ҳоле ҳам он чи ҳаст, ҳоле ҳам бозӣ мекунам. асб шуда бозӣ шуда метавонад. онҳо бисёр пиво менӯшанд. метавонад ки нӯшиданам бошад. Обиҷав, Германия обиҷав. обиҷав шуда метавонад. шахмат шуда метавонад. Дастхок накундафони шахмат, нарда, домино, обиҷав. Чӣ вариант? Бо чӣ дар рақобат вақт пайдо кунад мекунад. шахмат шуда пеш издивоҷам накунад ки оянда дар зиндагишон як чиз мекунад. меки обиҷав намеша, онҷо пеши нест. германия бо чӣ хел буд асб ки пойга мекардам, пойгаи асб чӣ хел? Не. ҳозир ба ин чиз камтар бай. ё ин ки кураш ҷо набудан хеле. Футбол наметавонад бошад. устувон хеле Бозе ки як ба як бозӣ мекунад. нарди шахмат шашки шашка, домино, домино мешава карта. Бо чӣ варианте ки хеле як ба як бозӣ мекунад. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Маромад сардори даста. камонбарӣ боли тир парони чӣ кор мерафтагӣ якчанд вариант дорем ҷаноби ровӣ. хуб яъне бо назардошти ҳисоб мо аз он миён варианти дуруста қабул кунем. ҳамин чиро гуфтани ҳастем. хуб маромад пешниҳод кунед. чун савол оид бозии ду нафар меравад, фикри мо қатъи бозиҳое ҳастанд ки дар он ду нафар танҳо иштирок карда метавонанд ва ин гуна бозиҳо ҳастанд: шоҳмот, домино, нардӣ. баъд як вариант дига дастхобкунак. хуб хайкундакафони якон фикр намекунам ки домод бо падар арӯси ояндааш дастхобонӣ кунад, не? лекин аз ҳамин шоҳмоту нардӣ, домино ва шашка фикр мекунем ки якта шояд ҷавоби дуруст бошад. хуб манам ҳам хеле фикр мекунам ки шояд якеш инҷо дуруст аст. анакун шумо фикр кунед ки кадом варианта инҷо пешниҳод мекунем? ҳама бозии қадимша бигирем домино набуд. тасаввур кунед ки шумо агар чиро мехостед ки фаҳмед. ана нардира намедонам. шахмат бозии қадим агар ҳамчун падари духтар фикр кунем, ма чӣ хуб бале фикр кунед ки яъне ӯ домоди оянда бояд чӣ гуна бошад? чиро мехостед фаҳмед? ягона вариант ҳамин бозии шоҳмот аст, чун шоҳмот ҳама ба фикр, заковат, ҳамун стратегически мышления ҳамин чиз робита ки дорад. яъне ки барои зиндагӣ хуб будан бояд фикрони хуб дошта бошӣ. бо ман ҳамеша фикр мекардам ки бояд пули зиёд дошта бошӣ. на ҳам вақт метавонад пули инсон чӣ варианта пешниҳод мекунед бачаҳо? як вай дигар ҳаст робӣ ки дар урфияти мо мегӯянд мисол ҳамин шоҳмотбозон пеш аз як қадам гаштан 7 қадами ояндаро фикр мекунанд. шояд ба ҳамин хотир бошад ки дар зиндагиам пеш аз як қаро баровардан 7 қарои ояндаро фикр кунанд. хуб чӣ вариант пешниҳод мекунем бачаҳо? шоҳмот. бале дидед ин варианта қабул мекунам. ман то охирин лаҳза интизор будам ки шумо варианта иваз мекунед. то охирин лаҳза. ҳоле агар барои шумо имкон диҳам иваз мекунед вариантро? бале албатта иваз мекунед. шумо шоҳмота пешниҳод кардем, вале агар имкон бароятон бидиҳам онро иваз мекунед ин вариантро. ҳамин тавр бачаҳо иваз намекунем. хуб бисёр дуруст кардем ки иваз накардем. воқеан ҳамин шоҳмот аст ва дар чанд сарчашмаи дигар ҳам буда ки инҷо гап дар бораи як шаҳраки олмонӣ меравад ки осон ин гуна анъана онҷо будааст ва ҳамин далел дар вобаста ба ҳолатҳои дигар, барои мисол дар Гурҷистон ҳам ҳамин гуна, дар Қавқоз ҳам дар кадом минтақаи ҳамин гуна ҳолат будааст ки бозӣ мекарданд, маҳз шоҳмот бозӣ мекарданд ба хотири он чӣ ки шумо болотар гуфтед, яъне ба хотири фаҳмидани фикру зикру, яъне андешарониву қарор қабул карданашон.
саволи рақами 3 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. соли 1827 ҳокими миср дар андеша як тӯҳфаи аҷоиб мешавад барои фаронсавиҳо. мехоҳад як тӯҳфае бикунад ки онҳо ҳайрон шаванд воқеан ва ба хулоса меояд ки барои онҳо зарофат тӯҳфа кунад, ба хотире ки шояд 100 сол буда ки онҳо зарофаро надида буданд. хуб хулоса зарофаро омода мекунанд ва ҳамроҳи он боз 4 ҳайвони дигар ҳам фиристода мешавад. зарофа фаҳмо барое ки надида буданд, барои мардум аҷоиб буд. ӯ 4 ҳайвони дигар чӣ ҳайвон буд ва чаро онҳоро бо зарофа ҳамроҳ карда буданд? савол фаҳмо аст. агар маромад 1 дақиқа вақт фикр кунед. савол ҳокими миср, президенти миср барои президенти франсия тӯҳфаро мекунад. жираф плюс 4 ҳайвони дигар. 1827. мультики Мадагаскар да 4 ҳайвон зебра ҳаст. бинед бачаҳо, франсия чӣ намешавад? уштур зоопарк фақат мешавад. биёед варианта пешниҳод кунед. хубаш. шер метавонад пешниҳод? шер метавонад гурба имон бепас майко жираф сфинкс чӣ буд? Сфинкс египетский гурба гурба бепаш фил метавонад? фил да чумо уштурро надидистед? фил нест уштур зебра фил да паланг миср нест не баъд ҳамин франция дигаги президенташон агар оиладор набошанд саг қатиба ҳамин байда медура қатин саги ки ҳастанд ҳамин бо не саг намешавад. не инҷа баъд ҳайвонон не алоқамандиша ёфтанда кори ҳайвон бисёр миср 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад сардори даста ки ҷавоб медиҳад? ба хулосае омадем ки шояд ки ҳамон зарофаҳо лекин аз дигар оила барои инкишоф ёфтани зарофат зиёд шудани насли зарофат дар ҳамон фаронса бояд бошад. яъне як зарофа ва боз 4 зарофаи дигар аз оилаҳои дигар, бале намудҳои дигар. бале хуб қабул аст. қабул аст ҷавоб. бале барое ки нозиринам чӣ пешниҳод доранд биёед мешунавем. маромад. олимшоҳ саидзод ҳастам, аъзои дастаи меҳвар. ҷаноби ровӣ ба ақидаи ман чунин аст ки вақте ки тӯҳфа мешавад бояд тӯҳфаи хурд бошад. мумкин ҳамин зарофа ҳам яъне ки зарофаи хурд буд ва ин қадар раҳи дарозро ки вай тай мекард ҳатман бо ҳамроҳи ӯ 4 адад говро роҳӣ мекарданд барои ин ки шири ҳамон говҳоро биҷӯшанд ва дар раҳ ба ин зарофат диҳанд ки то фаронса раҳи дур аст ҳалок нашавад. шояд ҳамин шуда тавонад. шояд не шумо ҷавоби комилан дуруст нагуфтед. ана ҳамин буд ҷавоби дуруст. ин 4 гов буд ва ҳатман шири онро ба зарофа медоданд то яъне нерӯ ва қувват дошта бошад. ҷавоби дуруст ҳамин буд. шумо куҷо хонда будед ин маълумотро? ё шояд ҳамин саволро шумо фиристодед барои мо? не? хуб зинда бошед. ташаккур мегӯям. ба ҳар сурат ин воқеан ҷолиб буд, як далел бисёр ҷолиб. мисли он ки як вақти дигар низ як кишвар ба кишвари дигар фил тақдим карда буд ва ин боиси он шуд ки кӯпрукҳо сохта шаванд. дар роҳи ҳаракати фил дига маҷбур буданд ки кӯпрукҳоро бисозанд ба хотири он ки фил наметавонист ба ҳар куҷое ки рост омад ҳаракат кунад. ва ине ки як андоза барои пайдо шудани чанд кӯпруки нав мусоидат карда буд як тӯҳфа. саволи рақами 7 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар шаҳраки олмонии Офенбург як муҷассама аст. ин муҷассама як пирати инглис аст бо ному насаби Фрэнсис Дрейк. хуб муҷассама як пират, як розани баҳрӣ, вале дар даст гул дорад.
чӣ гул аст он? чаро ин муҷассамаро гузоштанд? чаро аз ӯ иқадар ба қавли эҳтиром ба ҷо оварданд? чаро? чӣ гул буд он? марамат як дақиқа вақт. ҷаноби ровӣ номи гила ёфтанд дар кор аст. шумо пайдо кунед ки чаро масалан розани баҳрӣ як пират муҷассамааш дар дасташ гул дошт. шумо ҳатто номи гулам гӯед чӣ гул буд? ҷавобтон қабул аст. яъне мо гуфтем ки нисбати ӯ як эҳтиром қоил шуданд, яъне ба хотири кадом як кореаш муҷассамаро гузоштанд. гуфтанд ки ҳамон корро мас ҳамин нафар анҷом додааст, яъне ҳамин Фрэнсис Дрейк. ва барои ҳамин дар ин шаҳрчаи олмонӣ бо номи Офенбург муҷассамаша гузоштанд ва дар он муҷассама дар дасти ин нафар гул аст. чӣ гул аст он? шумо агар ёбед ки чӣ гул аст, ҷавобтон қабул аст. ва ҳам ёбед ки чаро гузоштанд, ҷавоби шумо бозам қабул аст. гул овардагӣ ба ҳисоби ҳамин гул давлат нафараки гул овардаги такар пиёд мегарда дар нёбо барагияд ягон давлат чӣ қадар ҳармонӣ карда метавонад? чӣ гул бачо чӣ гул? мо биёвем ки чӣ ба ҳам эҳтиром қоим. ман гул вай фикр кунам бошад. лола гӯе тулпан галант чӣ ба ҳамро пират бисёртар кинои пират дидаги ягон даш биёвем. чӣ ба эҳтиромш мекунад? мезананд розанӣ мекунанд арзон мефурӯшад дар ҳамун соҳилнишини аҳолии соҳилнишин арзон мефурӯшад. мумкин баҳри миёна замин инҷо ҳозир мо номигӯям мекунем дасташ дорад фа надорад логикае ки чӣ ба ҳамро эҳтиром барои чӣ барои ки якум вариант ки ҳамро овардаги диюм чӣ ягон қисас фасад кардаги ягон гуле ки аз байн мерафт наҷот шуд аз байн нарафта шояд аз байни ягон чӣ ба даст чӣ ба даст خودش انگلیسی як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат кӣ ҷавоб медиҳад? ҳаракат мекунам худам ҷавоб дидам. хоб шояд ҳамин се вариант аст чизе ки дар фикри ман се вариант бошад. хеле ҳаракат кардем. якум вариант ҳамин аст ки шояд ҳамун нафар ҳамин гуна гила якмин нафаре бошад ки ба олмон оварда бошад. хуб дуюм вариант шояд нафаре бошад ки барои аз байн нарафтани ҳамун гул саҳм гузошта бошад. хуб ва сеюм вариант шояд номи ҳамон нафар маънои гула дошта бошад. лекин ин варианти дуруст шуда наметавонад, чунки аз рӯи ном наметавонанд эҳтиром кунанд. ёки ном хулоса дар назари мо ду варианти аввал нест. акнун дигар шумо маҷбуред ки як варианта пешниҳод кунед. чаро ин мардум барои ин нафар пират муҷассама гузоштанд, ба дасташ гул доданд? чаро? яъне ним ҷавоб ҳамин аст ки онҳо хостанд барояш изҳори сипос кунанд ба хотире ки ӯ ҳамин корро анҷом додааст. кадом корро анҷом додааст? ёки ҳамин гила овардаги ёки ҳамин гила аз байн рафтанашад монеа шидаги. ҳатман бояд донед ки ин чӣ гул аст, агар ҳамин ҷавоба пешниҳод кардан ҳастем. лекин агар ҷавобҳои дигар баромад ихтиёр дорем. ҷавоб мо ҳамин аст ки гули лола яъне ки тулпан мегӯям. хуб як намуд ва аслан ин гул дар баландкӯҳҳо мерӯяд. шояд ки ҳамин чиз бошад дар дасти ӯ. бале гули лола аст. хуб ва мардум мехост ҳамин гуна ба ӯ изҳори сипос кунад ки гули лола дар дасти ӯ аст ва касе аз онҳо гирифта наметавонад. шояд рамзи ин шаҳр гули лола будам. хел ҳаст ягон варианти дигар? ҳамон яъне ки номи гули лола ва чиба барое ки ҳамин якумин бора гули лоларо ҳамин пират бурдаги ям шаҳри гули лоларо бори аввал ҳамин нафар бурдагааст. Офенбург. хуб ҳамон Офенбург. хуб ин ҷавоби шуморо қабул мекунам. гули лола аст ва бори аввал гули лоларо ба ин шаҳр ҳамин розани баҳрӣ ё ҳамин баҳрнавард овардааст ва ба ҳамин хотир муҷассамаи ӯро гузоштанд. хуб аммо нозира мешунавем. ҷавоби шуморо ман қабул кардам. ташаккур мегӯям, интизор мешавем. марамат нозир. роҳи муҳтарам, мо ба хулоса омадем. инҷо ду вариант дорем. хуб варианти аввал шояд ин картошка бошад
инҷо гап дар бораи гул меравад. не чунки аввал ҳамин картошка ҳам пеш аз яъне ки хусусияти истеъмолӣ пайдо карданаш ҳамчун гул шинохта мешуд. Мардум фақат барои гулаш парвариш мекарданд. бале пештар ҳамин буд. Варианти дуюми мо мумкин ҳамин шахс 100 баргро ҳамчун пост доштани ҳамон рӯзи ошиқо дар дасташ ҳамон 100 баргро ба ҳамин шаҳр ворид карда. Яъне ӯ роҳзани баҳрӣ буду, вале дили бисёр бараҳме дошт ва ошиқ мешуд, не? ин варианти эҳтимолӣ аст. Варианти асосӣ мумкин ҳамин картошка бошад, чунки дар он вақт ҳамчун маҳсулоти ғизоӣ шинохта намешуд ва ҳамчун гули ҳамон чиза парвариш мекарданд, ҳамчун як нави гул. Яке баъд як рӯз рафтанд бозор ва диданд ки нархи картошка дар бозор 4.5 сомонӣ аст ва дигар ба парвариши он шурӯъ кардан. Амхел? Шояд амхел, бале. Зинда бошед. Ташаккур мегӯям барои шумо. Хуб, бачаҳо, шумо як вариант доштен, ина ду вариант Нозир дошт. Бо як варианти дигар роли Нозири дигар пешниҳод мекунад. Марамат. Саломат бошед ҷаноби ровӣ, чун аз рӯи ва ихтисос географ ҳастам, ҳамин нуқтаро ман зикр карданиам. Дрек ин як баҳнавар, як нохудои баҳрӣ буд ки ба қатлу ғорат машҳур буд, вале шумо сабаби муҷассама сохтани онро гӯед дар қисмати поёни материкаи амрикои лотинӣ, амрикои ҷанубӣ ва байни Антарктида ва амрикои шимолӣ ва амрикои ҷанубӣ ӯ як гулугоҳро кашф кардааст, убур карда гузаштааст бо номи гулугоҳи Дрейк, калонтарин гулугоҳи сайёра. Шояд аз ҳамин сабаб инро ман аз рӯи профессия ва ба дасташ гул додан ба хотири он ки ҳамин корро кашфиётро кардааст. Албатта он якумин нафар аст ки ҳамин гулугоҳро убур кардааст. фаҳмо. Хуб, бачаҳо, шумо се варианти иловагӣ дорен. шумо варианти худатонро пешниҳод карден. мо варианти шуморо қабул кардем. ҷаноби ровӣ, хуб, агар имконият бошад, мо ҷавобе ки ба мо нозирин пешниҳод карданд, яъне варианти картошка аст, ҳамонро интихоб кунем. шумо як бор интихоб карден ҷавоби Нозира, не? Як имкон доштем. яъне маротибаи дуюм метавонед ки боз. хуб, чаро фикр мекунед ки ин вариант дуруст аст? чаро фикр мекунед ин вариант дуруст аст? барое ки аз таърих ба мо маълум аст ки картошка аввал дар амрико буд ва баъд аз он ба аврупо оварданд. Бале, баъд ба аврупо оварданд. хуб, бисёр мутаассифона ки шумо ҷавоби дигар доштен. пеш аз ин ҷавоб ҷавоби дигар доштен. мо ҷавоба қабул кардем. ҷавоби шумо ҳам воқеан ҷолиб буд, аммо агар шумо варианти пешниҳод кардаи Нозира пештар фикр мекарден, ҷавоб дуруст буд. ин охирам гули картошка аст. гули картошка аст ва ин дар энциклопедияи асрор ва ҳангомаҳо, энциклопедия тайни сенсатсий, дар ин маҷмуа ҳамин маълумот омадааст. Ба ҳар сурат бозии шумо бозии бад набуд. монанд ба бозии 90% гурӯҳҳое ки дар ин барнома иштирок мекунанд. 90% бозиҳо бо ҳамин натиҷа ҷамъбаст мешавад. яъне шумо бо имкон доред ки якчанд бозии дигара дошта бошед ба хотири аз миёни 90% гурӯҳҳо ба пеш баромадан. ба сурат барои муаллифони саволот ташаккур мегӯям. барои Нозир ҳам ташаккур мегӯям ки ё саволҳоро худашон фиристод ё ба компютери мо ини дастрасӣ доранд. ташаккур барои шумо ва ман самимона изҳори сипос мекунам барои онҳое ки ин ҳафта барои мо саволҳои ҷолибро мефиристанд. саволҳои ҷолиб бифиристен, манбаъро бинависен, хоб маълумоти иловагӣ барои мо бифиристен ва мо саволҳоро албатта барои шунавандаҳо, барои иштирокчиён пешниҳод мекунем. хуб, ҳамин гуна мо бозӣ маълумоти бештар мегирем, маълумоти зиёд мегирем ва барои ине ки як инкишофи зеҳнии худ камакак кӯшиш мекунем. ташаккур барои шумо, барои нозирин, барои шумо ҳам бинандаҳои азиз ки моро ҳамроҳ буден. Субҳон Ҷалилов будам. То нашрҳои дигар комёбу муваффақ бошед.